Салом алейкум, бардору. Шаш ҳафта телефоно зуд гирифтагим, бачо, дар бораашон гап мезанам. Лайкҳоро бизанем, бачо, видеои нав нав мекунем. На iPhone 12 Pro, на iPhone 12 Pro нархиш 8000 сомона, бо арзон мешава. Наиш Samsung Galaxy S10 3000 сомона, бачо. Наиш Samsung Galaxy S21 Plus, S21 Plus. Наиш Honor 50, наиш 3800 сомона. Наиш S21 Ultra, S21 Ultra нархиш 7000 сомона. Ахираш наиш аз 33, аз 33 дорем, бачо, нархиш 2900 октои, не аз 13 нав навай 1750. Ина, бачо, любой модел телефон аст, лайкура бизанед, видеои нав нав мекунем. Шумо намия любой модел телефон аст, вилояти Хатлон доставка бесплатная. Душанбе Сити карта дорем, 28 шаҳр ноя вилояти Хатлон доставка бесплатная. Бачако, лайкура бизанед, видеои нав нав мекунем. Шумо даминем 11 лайта. Шумо гӯш кунед, бачаҳо, шумо телефони шикастагӣ доред, сӯхтагӣ доред, биёрем, бутем болоштумтен, телефонои пачка пачкатон метон. Бачаҳо, натарсен, лайкҳоро бизанед. Шумо телефони сӯхтагӣ, шикастагӣ дорем, болоштумтен, телефонои нав нав бутон метон. Не, бародар, ай Сарбанд буд, ай шаҳри Сарбанд. На Samsung Galaxy 77, на 71 ака, нархиш 10300 сомона. 72 ам дорум, не ки 72, 71 қада ояй. На iPhone XR, ай на iPhone XR нархи 3800 сом. На бо iPhone бо на Redmi Note 8 дорум, Note 8 там зура. На iPhone X 256 га, да компютер iPhone X кутабдан, 256 га 3300 сом, ҳама чӣ дора. На иш iPhone 11, на iPhone 11 5000 сомона, бо арзон мешаст. Астаиш пачка, братано. Ина шумо телефон дорем, боло болош сумтен, алиш мекунем этум. Любой модел телефон ҳастай, лайкҳоро бизанед, вилояти Хатлон доставка бесплатная, бачако. Любой модел телефона дорем. Шаҳри Бухтар, телефонбозор, телефонбозори кӯчаи Бур, магазини акай Сабҳон, бачаҳо. Унам ҷаниё ки сурати маста дурем.